дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии Intellect Show даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб аст ва шумо албатта тамошо мекунед. ин бозии рафиқона аст. тавре ки шумо медонед, мо дар миёни бозиҳои асосӣ якчанд бозии рафиқонаро мегузорем ки умедворам ки ба ҳадафҳои ин барнома созгор аст. дар баробари он ки ин бачаҳо аъзои клубҳои гуногун ҳастанд ва дар алоҳидагӣ рақиби ҳамдигар метавонанд ки ҳамин гуна як бозии рафиқонаро баргузор кунанд ва ҳамчунин дар баробари рақобати солим дар ин бозӣ риштаҳои дӯстӣ ва рафоқат низ барқарор мешавад ва умедворам ки яке аз ҳадафҳои ҳамин гуна бозиҳои зеҳнӣ ҳам ҳамин аст. яъне муттаҳид сохтани нерӯҳои зеҳнӣ, муттаҳид сохтани аъзоёни тимҳои дигар, муттаҳид сохтани онҳое ки дар бозии асосӣ рақиби ҳамдигар ҳастанд. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам ва дар ҳайати бозии рафиқона чанд нафар аз гурӯҳҳои дигар иштирок доранд ва ман ҳоло шуморо бо онҳо ошно мекунам. хосиятҷон Шарифова, Абдуҷаббор Ҳамидов, Дилноза Азимова, Камила Амрихудоева ва сардори даста Аслиддин Нурмуҳаммадов. умедворам ки бозӣ ҷолиб хоҳад буд. фарқи асосии бозии рафиқона аз бозиҳои асосӣ ҳамин аст ки инҷо саволҳо 6 то ҳастанд ва то ҳисоби 6 яъне ки бозӣ ҷамъбаст мешавад. хуб, умедворам ки ҷавобҳое ки шумо пешниҳод мекунед ҷавобҳои дуруст бештар хоҳанд буд. марҳамат, рақаби саволи аввалро муайян кунед ва мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. солҳои 82 асри гузашта, солҳои 82, 83 нархи равғани кокос дар Таиланд якбора паст мешавад. ин сабаб мешавад ки ҳазорҳо коргар аз кор озод шаванд. онҳо ба ҷамъоварии мева аз палмаҳои баланд машғул буданд. вале ин боиси зиёд шудани мардуми бекор дар Таиланд нашуда буд. чаро? яъне солҳои 82-83 нархи равғани кокос дар Таиланд якбора паст мешавад ва ин сабаб мешавад ки ҳазорҳо коргар аз кор озод шаванд. вале ба ҳамун омор дар бораи зиёд шудани сафи бекорон ягон хел таъсир нарасонда буд. чӣ сир аст инҷо? агар саволфаҳмо аст, марҳамат, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. Чӣ фикр аст? развитие туризма бештар. Возможно. Фикр ман дигар чи аст? Фикр мекунам ягон ҳайвон истифода мебарам. Шояд маймун буд, ягон чӣ буд мекан мепартоф аз бо. меваш палмаҳо. боз чӣ? равған арзон шуд, лекин ком кам нашуд. ягон кор дигар нашуд пайдо шудаги ё ва чӣ мешуд? равған пас шуд, бо чӣ кор мекардам? Das именно с кокосом это связано. Кокос кати чӣ кор мекардам? шоколад мекардам, мислам начинка ва дигар кокосове сабират мекардам. боз чӣ вариант мешуд? равған шампунь тайёр мекардам, мисол ҳаст ҳозир. ҳазорон кормандан аз кор озод мешаванд. бале. лекин вай кам намешавад. статистика таъсир намекунад. статистика таъсир Они занимаются чем-то другим делом. Значит, в другую страну, либо они нашли что-то другое. А что они нашли? Если равганик, как еще? Как еще? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ин савол бисёр ҷолиб аст. шумо бояд биёрен палмаҳоро, палмаҳои бисёр баландро. бубинед нархи равғани кокос ки паст мешавад. соҳибони ин бизнес ба хулосае меянд ки акнун шумори коргарошон бояд камтар шавад, чун нарх поин рафт. вале ин ба зиёд шудани сафи бекорон сабаб нашуд. яъне ба омор дар бораи бекорон аслан таъсир нарасонд. чаро? чӣ сир аст инҷо? еще что делали?
ҳамроҳи даста бисёр фикр кардем. Рости ягон варианти қонеъкунанда барои худамон низ ёфта натонистем, лекин чанд фикру мулоҳизаҳо ҳастанд. Яке аз онҳо шояд мисол гӯем ки самти ҳамон тиҷорати худро иваз карданд. Не, бубинед, он самти тиҷорат иваз накардан. вақте ки равған поин мешавад, гап дар сар ин аст ки ҳамон соҳибое ки аз ҳамин усул истифода мебурданд, аслан ба коргарошон пул ҳам намедоданд. ба коргарошон пул ҳам намедоданд. шояд истифода аз ҳамон ҳайвонҳо бошад, масалан маймунҳо. аз киҳо? Маймунҳо. бисёр аҷоиб. ина шумо ҳамин ҳолӣ фикр кардед? пештар вариант доштем, лекин хеле худамон розӣ набудем. хуб, марамат, чӣ варианта пешниҳод мекунед? рости варианте ки бо истифода аз ҳайвонҳо шояд варианти дурусттар бошад. масалан кадом ҳайвон? мисол метавонад фил бошад ки бо ҳамон фил шохаш занад, чапа кунад, мисол барои афшондани вай бошад. Маймун бошад ки бори дарахт баромаданаш осонтар аст. вобаста ба фил фикр мекунам ки бо соли дигар дар кор мешавад дарахтҳо, не? Бале, немо чапа намекунад охир ростига. Фил чапа намекунад, аммо хартумаш мезанад барои афшондани ҳамон меваҳо. ва мева дар замин мезанад, мекафад, не? Мекафад. Лекин бисёртар ба фикр мекунам, агар аз варианти ҳайвонҳо истифода барем, маймун аст. бузина, маймун. Бузина, бале. бузинаҳо. иҷоба қабул кунем? Бале. қабул аст ин ҷавоб. ва дуруст аст. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. маҳз ҳамон коршиноси ирландӣ оид ба қоидаҳои футбол соли 1891 пешниҳод карда буд ки барои бозии дағал бо даст бозӣ кардан дар майдони ҷаримавӣ зарбаи ҷаримавӣ аз 11 метр таъин карда шавад. нафаре буд ки номи ӯро, насаби ӯро ҳама медонист ва ҳолиам ҳама медонад ва шумо ҳам медонед. баъди як дақиқа хоҳед гуфт ки ки аст ӯ? Ирландӣ. яъне маҳз ҳамон коршиноси ирландӣ оид ба қоидаҳои футбол соли 1891 баъзе пешниҳодҳоро анҷом дода буд ки барои бозии дағал ба даст бозӣ кардан дар майдончаи ҷаримавӣ, яъне ки бо даст гирифтани ин тӯб ё масалан кадом як қоидаи бозиро вайрон кардан зарбаи ҷаримавӣ аз 11 метр таъин карда шавад. хуб, ва дар бораи ӯ ҳама медонанд ва шумо ҳам медонед ва баъди як дақиқа шояд мегӯед ки кӣ буд ӯ? яъне ки як номунасаби машҳур дошт ва ҳама дар бораи ин медонист ва шумо низ ҳамчунин. марамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. футбол хеле бисёр связан нест ба фикрам. дар умум коршинос аст. Финланд. Ирландия. Ирландец. Кто знаменитый из Ирландии? Пенальти, скажем так. Не знаю, может. Но Маша Махал, да? Куда мумкин шавад таком. Пенальти, может. Да. Ягон забоншинос нест, пенальти чӣ маъно дорад? Зарбаи пенальти. Ну да, Ну очень логично. Зарбай пенальти, да, логично. Но это что? Что означает вообще пенальти? Ҳич. Мумкин ном фамилия бошад. Пенал, вай. Вариантов больше нет. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Аз даста Дилноза ҷавоб медиҳанд. марамат.
муҳтарам ровӣ, аъзои дастаи мо ба хулосае омаданд, ки шояд ин пеналти бошад. یعنی зарбаи 11 метрара дар футбол пеналти мегӯянд, не? Бале. шумо фикр мекунед ки мутахассиси ирландӣ насабаш ё номаш пеналти буд? ба номи ҳамон гузошта шудааст зарбаи пеналти. ҷавоб қабул аст. лекин аҷоиб ҳамин аст ки гап дар бораи бозии футбол меравад, бачаҳои гурӯҳ не ва духтарҳо ҷавоб медиҳанд. чӣ сир аст инҷо аслиддин? як ҷои хулоса кардем, гуфтем аз номи дастак диноза ҷавоб диҳанд. услуби шумо ҳам услуби бисёр хуб ва ҷавоб ҳам ҷавоби дуруст аст. ҷон пеналти ҳастед духтарам. он бори аввал дар лигаи футболи Ирландия зада шудааст. ҳамин зарбаи 11 метра бори аввал дар лигаи футболи Ирландия зада шудааст ва ин ҳамон пешниҳоди мутахассиси Ирландия аст. ҷон пеналти. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он театре ки дар соли 1987 дар Москав барои намоиши ё барои нишон додани беҳтарин намоишномаҳои театрии ҷавоҳири шӯравӣ ва кишварҳои хориҷӣ таъсис дода шуда буд, чӣ ном дошт? яъне қариб охири солҳои 80 дар Москав як театр ташкил карда буданд ва дар он театр намоишномаҳои ҳунармандони кишварҳои шӯравӣ ва баъзе кишварҳои хориҷӣ нишон дода мешуд. ҳамон театр чӣ ном дошт? ҷавоб дар худи савол ҳаст ва умедворам ки баъди як дақиқа шумо ҷавоби дурустро пайдо мекунед. маромад фикр кунед. Вариант, что метро обучишь? Маяковский театр. Нет. Скорее всего. Фикр намекунам, барои ки чанд кас кативаи дорад, чанд халқ кати. Либо международный, что-то такое. Скорее всего, дружба народов. Дружба народов. Народов, да. Так, ну, там ҷавоб, саволанда ҷавоб. Да. Да. ҳамаи давлатҳои шӯравӣ ва баъзе аз давлатҳои хориҷӣ. Ну, такой театр есть сейчас в Москве? Дружба народов Может, есть. совет? Есть, значит, Совет, что-то с советами, типа совет. Ну, скорее всего, Советские они дружба вряд ли народов. поставят, да? Да, У скорее них всего. более дружба народов. символические такие названия. дадут. Дигар вариант ба фикрам нест. Ну, нет. С вами так легко думать. С вами легко думать. Чиба? Али на одном варианте. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? Аз даста хусият ҷавоб медиҳанд. ما به خلاصه آمدم که شاید این تئاتر دوستی خلقا یا خود дружба народов نام داشته باشد. чаро ба чунин хулоса омадед? برای آنکه ما گفتم که در این نمایش در این تئاتر از همه دولت‌های سوویتی نمایش‌ها نشان داده می‌شدند. хуб бо чӣ вариантҳо ба ёдтон омад? пешниҳод кардан Маяковский буд, лекин Маяковский рости дуруст намегирифт, барое ки танҳо нависандаи шоири халқӣ аст. театри пролетариатҳо масалан, театри доҳии бузург масалан, театри масалан коммунизм намедонам, ё театри камсамолони ҷавон, ё театри намедонам актёрони сурх. ин номо ба зеҳнтон наомад, не? якум не, агар меомаданд ҳам шояд рад мекардем, барое ки ҳамон мафҳуми саволро пурра яъне ҳама номҳое ки шумо намакак шунидем, ҳамин ҳамино вариантҳои нодуруст буданд. аммо варианте ки шумо пешниҳод кардед комилан дуруст аст. театри дӯстии халқҳо ном дошт духтанам. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол.
мувофиқи сарқонуни Фаронса дар соли 1799 парлумон салоҳияти ғайриоддие дошт. Масалан барои имрӯз ин чиз ғайриоддӣ метобад. он парлумон лоиҳаи қонунҳоро қабул мекард ва рад мекард. чӣ корро аслан анҷом дода наметавонист? мувофиқи сарқонуни Фаронса дар соли 1799 парлумон салоҳияти ғайриоддие дошт, ки баъзе ба назари мо ки ин кораш тамоман ғайриоддӣ буд. он парлумон лоиҳаи қонунҳоро қабул мекард, рад мекард. чиро анҷом дода наметавонист? кадом корро анҷом дода наметавонист? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Конструй вас намекард. Ну, это тоже вариант, но Чӣ буд намекард? компетенция же еще шоҳ адил када набуд ку. Парлумон ай шоҳ адил набуд ку. Шу вақт Шоҳа наметавонист. 800 Ҳазир Наполеон, да, император Наполеон буд, император ба худаш вай мерафт. По наследству мерафт охина. Да. Иваз карда намешуд. Хуна дорад. Парлумон так хуна дорад ва иваз кардан. По наследству чизе ки меравад. шӯйгари парлумонӣ мешавад. Хоб, чӣ наметавонад? Якум вариант. Конституция иваз карда наметавонад. Конституция ки аз тарафи император иваз мешавад. Возможно. Буз чӣ вариант? Это салоҳияти ғайриоддӣ. Что это значит салоҳияти ғайриоддӣ? Что-то они необычным, да? Не по типу закона, не по типу закона они придумывали, а что-то внутренним, может быть, какими-то там занимались делами. Ну, вам нужно ответить, что они не делают. Они не могут делать. Они не могут, не имеют права, полномочий на это. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Метиҳад. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? Камила ҷавоб медиҳанд? марҳамат. мо ба хулосае омадем ки ин парламент наметавонист ки лоиҳаро пешниҳод кунад, яъне ки лоиҳаро мундариҷаашро иваз кунад ё ки худаш созаду пешниҳод кунад. Фақат ё қабул мекард ё рад мекард. гап сар ин аст ки акнун ин органи қонунбарор аст ва табиист ки онҳо метавонистанд кадом лоиҳаҳоро пешниҳод кунанд. вазифаи онҳо ҳамин аст. вазифашон ҳамин аст ки қонунҳоро қабул кунанд. онҳо метавонистанд қонунҳоро қабул кунанд ва қонунҳоро метавонад ки масалан шахси аввал дар он кишвар пешниҳод кунад, не? метавонад кадом як намедонам ин лоиҳаро кадом як вазорату корхонаҳои дигар омода кунанд. аммо ин парлумон як салоҳияти аҷоиб дошт. лоиҳаи қонунҳоро метавонист ё қабул кунад ё рад кунад. як корро наметавонист. кадом корро? шояд худи қонунҳояти вобаста бошад. мо оз дар бораи лоиҳааш гап истодаем. бубинем, акнун инҷо мо фақат бояд лоиҳа гӯем ба хотири он ки он чӣ ки қабул мешавад аллакай ҳукми қонуна мегирад ва он чӣ ки масалан барои парлумон барои баҳсу мунозираву барои ин чиз равон мекунанд ин аллакай лоиҳаи қонун аст ва иловатан боз дар он ҷо баъзе корҳои дигарам анҷом дода мешавад ки масалан парлумони мо ин корро мекунад. хуб, гап дар бораи чӣ меравад ки парлумони Фаронса тибқи сарқонуни соли 1799 онҳо ҳамин корро анҷом дода наметавонист. метавонист ки қабул кунад, метавонист ки рад кунад. он корро наметавонист анҷом диҳад. кадом корро? яъне тағйиру иловаҳо наметавонист ки тағйиру иловаҳо дохил кунад ба қонун. ҳамин варианте қабул кунам? бале, дигар ягоч дар сар намояд. хуб, ана ҳамин вариант комилан дуруст аст. тағйирот ворид карда наметавонист. метавонист ки қабул кунад, метавонист ки рад кунад. тағйирот ворид карда наметавонист. ба ҳар сурат ин соли 1799 аст ва хуб аз он вақт то ин вақт хеле чизо тағйир ёфтанд. саволи рақами 6. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. михаил шумахер як вақт дар маъракаи таблиғи шиори 10 сонияи сарнавиштсоз ширкат карда буд. яъне як маърака буд, як кампания ба қавле таблиғи ҳамин шиор буд. 10 сонияи сарнавиштсоз.
кадом вақт он 10 сония сарнавиштсоз аст? Яъне дар он 10 сония чӣ кор бояд кард? мақсади ин маъракам ҳамин буд ки мардум 10 сония вақтшона сарф кунанд, ҳамон корро анҷом бидиҳанд, зеро ки ин 10 сония сарнавиштсоз аст. бо назар доштем ки дар ин маърака Михаил Шумахер ширкат кардааст. умедворам ки шумо баъди 1 дақиқа меёбед ки гап дар бораи чӣ меравад. марҳамат, фикр кунед. Соня, чико намешам мошинкати бисёртарро камон кунем? Гарм карда мешад, тормоз карда мешад 10 соня. Ремонт за 10 секунд. Тафтиш карда мешад. Да, сарнавиштсоз очень важно какое-то решение. Изменить скорости. За 10 секунд. Даже доли секунды. Это что? Таблиғи шиори. Таблиғ это Пропаганда. Да. Пропаганда девиза 10 секундов. Судьбоносная. Судьбоносная, да. Судьбоносные 10 секунд. Это последние либо 10 со секунд, скоростью, либо может какая-нибудь техника безопасности, типа подушки, что-то такое. Это две отбиваска намешать, да? 10 секунд. Тремин тохи 10 соня максимум. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? Кӯшиш мекунам худам ҷавоб диҳам. марҳамат. аз бас ки Михаил Шумахер бисёртар гӯем ҳамон иштирокчие ки аст, ҳамон пойгоҳие ки бо автомобил сурат мегирифт, ронандаам буд гӯем. ман фикр мекунам ҳамаи чиз вобаста ба тарзи рондан ва бо автомашина алоқамандӣ дорад. шояд ки ҳамин чиз бастани тасмаи бехатарӣ бошад. қабул аст ҷавоб. яъне маъракаи таблиғи бастани тасмаи бехатарӣ 10 сония вақта мегирад ин? на камтар аст. ва шояд ки чӣ барои гуна ҳама метавонад тақдирсоз бошад? барои чанд нафар ҳамон пассажироне ки ҳамон гӯем мусофироне ки дар як ҷо мешинанд, бояд шояд барои ҳама дар умум 10 сония вақт гирад. лекин Чӣ гуна метавонад ки метавонад тақдирсоз пешгирӣ бошад? кунад ҳамон гӯем ҳангоми садама метавонад ки ҷони ҳар як нафарро аз ҳамон хатар нигаҳ дорад. бастани тасмаи бехатарӣ. хуб, қабул аст. воқеан ин бисёр тақдирсоз аст, зеро ки аксарияти онҳое ки зинда монданд дар садамаҳо, онҳоро наҷот додами тасмаи бехатарӣ ва онҳое ки ба ҳалокат расиданд, агар тасмаи бехатариро мебастанд, шояд ин гуна ҳолат ба онҳо рух намедод. яъне ки ин бисёр дар бисёр ҳолатҳо метавонад ки мусофиронро наҷот бидиҳад. хуб, ва ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем, ҷавоби нодуруст нест, комилан дуруст аст. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он кор дар кишварҳо дар тӯли чанд сол як маротиба баргузор мешавад ва ҳоло ҳамин таҷриба ҳаст ва чанд сол пештар дар кишвари мо ҳам баргузор шуд. аммо қаблан дар чин, дар миср, дар рум, дар юнон дар гузашта ҳам баргузор мешудааст. ва он чорабинӣ албатта мақсадҳои муайяни худро дорад ва бубинед ки як вақт онро комиссариатҳои ҳарбӣ мегузарониданд. ин ҷо гап дар бораи кадом маърака меравад? яъне ки ин маърака дар қариб ки ҳамаи кишварҳо ҳаст ва дар чанд сол як бор баргузор мешавад. хуб, аммо дар баъзе кишварҳое ки гуфтем дар гузашта ҳамин корро комиссариатҳои ҳарбӣ анҷом медоданд.
гап дар бораи кадом кор меравад? ин чӣ кор аст? чӣ маърака аст ин? марамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. Не, интихобот аст якташ вариант. Шагат, торжественно шагают они. Не, Что это? Военные, да? скорее и чиз ба нест. Ҳафтаҳои фарҳангӣ может Ҳафтаи быть. фарҳангӣ ки чанд сол ба Чанд як сол ба маротиба например? перепис населенияш наметавонад. Бисёр та ҳарбиё мекарданд пешан. бароихатгирии аҳолӣ боз чӣ наметавонад? интихобот ҳам не ки буданд охир давраи қадим бақадар боварӣ кунанд. юнон ба вариант ҳаст. юнон метавонад. хитой не, хитой тамаш император буд. перепис населения буд чӣ? мо ба ҳар сол парад ҳар сол аст, паради ҳарбигӣ намешавад. боз чӣ мешавад? дигар вариант намебиёд. Аммо омор, да? Омор это бароихатгирӣ. омор это статистика, да? Рӯйхат. Приезжают семейные врачи, делают. як дақиқаи вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? абҷабор давом медиҳам. чанд мисол ки ҷавобҳо буданд. Якумаш ки интихобот ва ҳамин дуюмаш ки ба ҳамин хулоса омадаем ки ҳамин шояд ҷавоб дуруст бошад, ба рӯйхатгирии аҳолӣ, перепис населения. ба рӯйхатгирии аҳолӣ? Бале. яъне кадом вақте онро комиссариати ҳарбӣ анҷом медодад? Бале, бале. хуб, ба рӯйхатгирии аҳолӣ ман фикр кардам ки ҳисоб 6-0 ба фоидаи шумо мешавад. ман хеле фикр кардам, аммо баъди ҷавоби шумо бовар кардам ки ҳамин тавр мешавад. ҷавоб комилан дуруст аст. гап дар бораи барӯйхатгирии аҳолӣ меравад ва ин ҷавоб комилан дуруст аст. хуб, бинандаи азиз, ин бозии рафиқона буд ва дар бозиҳои рафиқона савол то ҳисоб то 6 аст ва 6 савол фақат пешниҳод мешавад ва бубинед ки бачаҳо воқеан тавонистанд ки бо муттаҳид кардани нерӯҳо қувва ва қудрат ва тавоноӣ ва дониши худ 6-0 яъне пирӯз шаванд. хуб, бинандаи азиз, мо мавсими навро шурӯъ кардем. шуморо даъват мекунем барои иштирок дар интеллект шоу. бисёр мехоҳем ки шумо 6 нафар шавед, намояндаҳои сину сол ва касбу кори гуногун дар як гурӯҳ 6 нафаре муттаҳид шавед ва биёед ба ин бозӣ ҳамроҳ шавед. бозиҳоро мо махсус барои вақти шумо баъди соати корӣ мегузорем, то онҳое ки кор мекунанд фурсат пайдо кунанд ки иштирок кунанд ва ин як майдони рақобат, як майдони истироҳат, дамгирӣ, як майдони таблиғи донишу ва савод қабул кунед ва саҳми шумо, нақши шумо ҳам дар оммавӣ кардани барномаҳои зеҳнӣ бисёр муҳим аст. умедворем ки шумо намояндаҳои касбу кори гуногун, кормандони вазорату идораҳову коргоҳҳову ширкатҳоро дар ин барнома хоҳем дид. бисёр мехоҳем ки шумо биёед, бо низомномаи бозишинос шавед, номнавис кунед, анкетаро пур кунед ва вориди бозӣ шавед. шумо рақами телефоне ки масъули ин барнома аст дар экран мебинед. почтаи мо низ нишонии почтаи мо ҳам дар экран намудор аст. шумо метавонед бинависед, занг бизанед ё бевосита ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина ташриф биёред. хуб, бозимон ба анҷом расид. Субҳон Ҷалилов будам. То суҳбатҳои дигар, комёбу муваффақ бошед.